салом дӯстон, хуш омадед ба канали TAJ Karimov. имрӯза барномаи мо дар бораи кӯтоҳтарин зан дар ҷаҳон меравад. ҷоти амҷи 16 декабри соли 1993 дар шаҳри Нагпури Ҳиндустон ба дунё омадааст. баландии ин зан 63 сантиметрро дар бар мегирад. ҷоти амҷи ба китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун зани кӯтоҳтарин ворид шуд. дар рӯзи 18-ум зодрӯзи амҷи 62 сантиметр қад дошт. амҷи 5 кило вазн дорад. амҷи мегӯяд: агар ман касеро дӯст медорам, кӯшиш мекунам ки дӯсти ӯ шавам, зеро ман хеле хурд ҳастам. зиндагии мо гуногун аст. ва ногуфтан намонад дӯстон, амҷи актрисаи ҳиндиам мебошад. модари амҷи ки ба ҷуз амҷи боз 5 кӯдаки дигар таваллуд кардааст, ба ёд меорад ки дар давраи ҳомиладорӣ духтар қариб дар шиками худ ҳаракат намекард ва табибон ҳомиларо дар ӯзӣ ба зур шинохта метавонистанд. хуб дӯстон, барномаи мо дар ин ҷо ба анҷом мерасад. агар барнома ба шумо писанд омада бошад, пас лайки худро гузоред. то барномаи оянда.